иқлим ва табиати зебои тоҷикистон аз лиҳози экологӣ нотакрор аст. чунин ҳавои софу табиати сарсабз, муҳите ки дар он метавон якбора ҳар 4 фасли солро мушоҳида кард, на дар ҳама мамлакатҳои ҷаҳон дида мешавад. ҳадафи асосии эълон шудани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳамин аст. муаррифии ин зебогиҳои кишвару имкониятҳои нодири соҳаи сайёҳӣ, хусусан сайёҳии экологиву табобатӣ ба ҷаҳониён. шурӯъ аз кӯҳҳои осмонбӯси Помир то обу чашмаҳои табобатӣ ки аз қаъри замин ҷӯш зада мебароянду дар ҷаҳон ангушшуморанд, обшороне ки дар аксар мамлакатҳои ҷаҳон сунъӣ сохта мешаванд, дар Тоҷикистон табииянд. ҳавои тоза аз муҳимтарин унсури ҳастии мавҷудоти олам мебошад ва на дар ҳама давлатҳои дунё дида мешавад, вале дар кишвари мо осмон ҳамеша софу беғубор аст. ин ҳавову ин табиати зебо беморро табобат мекунад, мегӯянд мутахассисони соҳа. масалан бибинед худ як чилчорчашмаро, як табиати афзункор дорад, ё ин ки мазори Султон Вайси Қаррамӣ дар худи Ховалингро. чунин як табиате ки дар гармои таммуз ки шояд ҳаво то гармӣ то 40-45 дараҷа расад, дар онҷо як фазои хеле ҳам нарму роҳату салқину як чашмае ки аз онҷо ҷӯш зада мебарояд. бибинед як чашмаи табиае ки дар таркибаш даҳҳо микроэлементҳои барои организм табобатовар дорад, яъне ки оби зебои мусаффои Тоҷикистон обҳои шифобахш дорад, ё ин ки гармчашмае ки дар худи Помир аст. барои аксари касалиҳои пӯст тавсия карда мешавад, он беҳамто аст дар тамоми ҷаҳон. ё ин ки худи оби радоние ки дар ҳарорати наздики 100 дараҷа гармӣ аз қаъри замин берун мебарояд дар худи хоҷаоби гарм осоишгоҳ. ин ҳам як беҳамто аст. ба Тоҷикистон ҳамасола сайёҳони зиёд ташриф меоранд ва шумораи онҳо сол аз сол дар ҳоли афзоиш аст. аллакай мавзеъҳои тамошобобу шигифтангези мо ба садҳо шаҳрванди хориҷӣ шинос аст, махсусан кӯлҳо. Тоҷикистон кишвари аз кӯл бой мебошад ва шумораи онҳо зиёда аз 1500 ададро ташкил мекунад. миёни кӯлҳои зеботарини Тоҷикистон ки дар қаторкӯҳҳои Ҳисор дар кӯҳҳои Фон ҷойгир шудаанд, Искандаркӯл ва Ҳафткӯл бештар бо зебогии худ диққати сайёҳонро ҷалб мекунанд. дар Ҳафткӯл бубинед ки Ҳафткӯл 7 ранг дорад. ин як обе аст ки аз худи ҳамун чашмаву обшорон ҷорӣ шуда поён омадан мегирад, дар поён об ранги худро иваз кардан мегирад. воқеан як табиати афсункор аст, як чизи муъҷизанамову як чизи аҷиб аст барои сайёҳи хориҷӣ. ё ин ки худи Искандаркӯл чӣ гуна табиати нотакрор дорад дар домани кӯҳҳои осмонбӯс. чунин мавзеъҳои тамошобобу сайёҳии Тоҷикистонро метавон аз ин ҳам бештар номбар намуд ки ҳар яке дар алоҳидагӣ зебову нотакроранд, вале ин табиати нодири кишвари мо на ба ҳама мардуми сайёра ошност. бо ҷалби сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон мо метавонем иқтисодиёти кишварро рушд бахшем ва дар ин замина сатҳи некӯаҳволии мардумро боло барем.